Allahu Akbar. Allah. Салом алейкум бародаро. Дар шаҳри Исра рӯзи 13 соатҳои 6 саҳар микрорайон Глеба улица Октябрьск 70 намози ид мешавад. Марҳамат биёед. Баракату бародаро, кадоим бор равон кардани Москва, Московская область до Душанбера килои бор 49 рубл, ба районо 60 рубл. Агар бори шумо ай 100 кило кам боша, бензин пули мегирам 500 рубл. Аки аз 100 кило зиёд боша, ҳичи намегирам. Бародаро, дар склади Тоҷикистон вақти бор тақсим кунида эҳтиёт шавед. Илтимос бори дига каса нагире, амонати дига каса хиёнат накуне. Яке бори дига каса случайно гирифте, ба склади Тоҷикистона биёре споре. Ба эҳтиром, раҳмат, Истра, Тоҷикистон ба пеш.